Дар соли 2014 орзу дорам, ки раиси банки яке аз банкҳои калонтарини ҷаҳон, банки Швейтсария шавам. Бисёр орзу дорам. Не ки дар Тоҷикистон дар банкҳо корда намегирам. 3 моҳ шидае, ки мерам, экзамен меспорам, мегзарам, корда намегирам, намедонам чӣ кор кунам. Орзуи дуюмам, орзуи дуюмам ҳамине, ки як шавҳари миллионер кунам, шавҳари пулдор кунам, ки баром як қасри калон бисозаву дар хона бихӯрам, хоб кунам. Калон шавӣ, кӣ шудан мехоҳӣ? Милиса? Барои чӣ? Одамои буза меқафам, одамои хлопушка кафонро меқафам. Хлопушка худат намекафонӣ? Хлопушка ман меқафам, бисесе. Беҳтарин орзуи мардуми тоҷик бисёртар бо ҳамин занҳо, ки ҳамаи шавҳарошу дар Россиян, худашон бечора дар ҳаминҷа бо кору меҳнат мекунанд. Бигзор боз ҳамуно дар ҳамин ҷа биён, кор кунанд, ватана обод кунанд. Барои ҳамин. Ман ба бобои барфӣ хоҳиш дорам, ки бо ба русӣ ки мегӯянд, бо санкаҳои, бо олень, смех оленя подарка биёрад. Хоҳиш ман бобои барфӣ хоҳиш дорам, ки ба ман кадом туҳфа. Дар соли 2014 орзу дорам, ки бобои барфӣ баъд ба Душанбе, ба Тоҷикистон, тамоми Тоҷикистони мо соли бобарор биёрад. Ғайр аз ин, мехоҳам, ки раҳои Тоҷикистон, ин орзуи даринаи ман аст, ки раҳои Тоҷикистон нақс шавад, да ҳатто доимо то ремонт дорад, як тарафаш то соз мешавад, ремонт кунам, бо ғайр аз ин ремонти нақс дорад, на качественный бошад. Баъд дига орзум, ки ва коррупсия тамоман нест шавад, то что дар Тоҷикистони, дар тамоми дунё коррупсия нест шавад, ягон кас, ягон кас порагирӣ накунад. Фирдавсҷон, бобои барфӣ чӣ биёра ба шумо дар соли нав? Намедонам. Бо чӣ биёрад бобои барфӣ? Бозичаи поиз. Бозичаи чӣ? Поиз. Поиз. Калон шавӣ, чӣ мешавӣ? Калон шавӣ, чӣ мешавӣ? Лётчик мешавӣ? Вай, чӣ хел на лётчик мешавӣ. Баъд бобои барфӣ чӣ ба самолёт наёрад, поиз биёрад?